Муҳибназар Холназаров ҳастам, директори кинотеатри Ватан. ба назаратон миёни шумо ва хушбахтии комил чӣ қадар масофа аст? Ман аллакай хушбахтам. ҳамин дунё бе чӣ ва ё бе кӣ комил намебуд? ҳамин дунё бе кӣ? дар дунё агар инсоният набошад, ин дунё комил намешавад. воқеан инсони воқеан комил, ҳамчун як шахсияти комил агар намебуд, ин дунё дигар маънӣ намекард барои буданаш. чӣ муҳимтар аст, ирода ва ё имконият? ба назари ман агар ки иродаи мустаҳкам бошад, иродат ки қавӣ бошад, ҳатман ба имкониятҳо ноил мешавӣ. имкониятҳое ки дар ту пайдо мешавад. вақте агар иродаи ту суст бошад, дар ҳолати имкониятҳо пайдо шудан, ту дар худат устувор нести ки он имкониятҳоро дуруст истифода кунӣ. барои кадом гуноҳе агар худатонро ҷазо доданӣ шавед, чӣ кор мекунед? ягон вақт кӯшиш ба ҷазо додани худ намешавам. ҳатман аз паси ислоҳ кардани минбаъда мешавам. яъне дар оянда дигар ҳамон хатогӯе ки мешавад ислоҳ кунам. ба хатоги рӯҳ натиҳам. ба чӣ бештар бовар мекунед? ба хоб диданҳо ва ё ба мавҷудияти ҷину дев? ман он чизе ки ҳаст, ба он чизи буда бовар мекунам. ба он чизе ки тахайюлот аст, ба он чиз боварӣ надорам, чунки ӯ дар тахайюл аст. чун хайҳо мегӯяд ки ҷомеву бутеву барбате бар лаби кишт, ин ҳарсе маро нахду туро насия биҳишт. яъне он чизе ки ҳаст, ӯ чиз ба ӯ чӣ боварӣ дорам. кадом ҳолат нишони аз худ рафтани ин ё он шахс аст? зиёд вақте ки одам ҳамчун инсонҳо соҳиби молу мулк мешаванд, соҳиби вазифа мешаванд, як қисме аз онҳо аллакай дигар барои онҳо ягон корҳои чӣ мегӯянд, барошон шавқоваре нест ва онҳо метавонанд ҳар коре ки хоҳанд он корро иҷро кунанд. дилашон мехоҳад ҳамон корро иҷро мекунанд. рост аст ки дараҷаи баланди маданият фақат дар марказҳо асту дар шаҳрҳо? не, ин маданият метавонад асосан аз ҳар як инсон вобаста аст, вале ман фикр намекунам ки танҳо дар шаҳр бошад, дар деҳот, дар дигар ҷо. ман зиёдтар маданият, урфу одат дигар чизро, эҳтирома зиёдтар дар деҳаҳо мебинам. натиҷаи ҳамон коре ки имрӯз мо мекунем шояд баъди 50-100 сол маълум мешавад. кадом кор? агар мо кореро пеша мегирем ки рӯ ба муваффақиятӣ меорем ё ин ки дар ҳоли ҳозир нодида мегиранд ва баъд аз чандин солҳое ки мегузарад, нафароне ки ин корро қадр мекунанд, дӯст медоранд, ҳатман аллакай рӯ ба муваффақият оварданд ва боиси ҳамон дастгирӣ мегирад. албатта барои мо дер мешавад, вале шояд қадрдонӣ ва ҳамчун як ҷои худаша гирифтан монад. ҳатман корҳое ки дар сатҳи хеле олӣ бошад, мисол
аз ин вай дур меравем. коре ки агар мо кунем ин агар мо фарзанд ба дунё биёрем, баъд аз 30 сол 40 сол аллакай ӯ дастгири падару модар мегардад.